Тамошобинони азиз, ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ки манзуратон мегардонем, чун ҳар вақта мо дар толори варзиши профи бисёр толори барҳаво замонавӣ аст қарор дорем ва имрӯз санҷиши усули бадани чеҳраи шинохтаи ҷумҳурӣ, чеҳраи маъруфи ҷумҳуриро манзури шумо мегардонем. Инак дар барномаи варзиши қавитан иштирок доранд корманди ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон корманди оркестри симфонии дастгоҳи иҷроияи президент, инчунин дорандаи медали хизмати шоиста Амир Ёдгор, Қавитан, Далер, Шуҷоат, Нотарс. фикр мекунам ки бо ин ҷуссаи варзишӣ имрӯз Амир Ёдгор моро дар ҳайрат мегузорад ва ин барномаи мо бисёр ҷолиб мегузорад. ҳамроҳи мо бошед, шабакаи моро тарк накунед, чун Амир Ёдгор новаст аз оне ки ба санъати овозхонӣ майл дорад, инчунин ба варзиш низ майл дорад. дуруди худро ба кулли тамошобинони телевизиони варзиш мерасонам ва инчунин ба шумо кормандони телевизиони варзиш мерасонам ки бисёр миннатдор ҳастам. маро ба чунин як барномаи бисёр ҳам ҷолибе ки ман пайваста тамошо мекунам даъват кардед. Саломат бошед. Саломат бошед, ташаккур. Чун мо медонем ки шумо масалан бадани варзишӣ доред, аз ҳамин хотир мо тамрин дорем, 4 тамрин аст ва чун ҳар вақта чун анъана пеш аз оне ки ба тамринро шурӯъ кунем, мо чӣ кор мекунем? Бадани худро гарм мекунем дар роҳраи варзишӣ ва баъдан шоу барномаро, яъне санҷиши усули баданро оғоз мекунем. Саломат бошед бародар, ман мехостам як чизро қайд кунам. Ман чунон медонам ки имрӯз мо тамрин мекунем, чандин намудҳои онро масалан иҷро мекунем. Албатта агар иҷозат боша як хоҳиш доштам, мехостам ки ана ҳамин аз турник маро камтар ҳамин турник яъне ки худдорӣ мекардем, зеро ки ман аз 100 то зиёд дадам турник. Ман фикр кардам ки Амир Ёдгор Абдураби аз турник худдорӣ мекунем, аммо аз 100 маротиба зиёд задан метавонам. Ин худаш як дастовард, як муваффақият аст. Шумо аз 100 боло турник мезанед ё ки аз 100 поён, мо дар ҷараён дигар тамринҳое ки пешкаш кардем, яъне омода кардаем, ба Амир Ёдгор, ба Амирҷон бародар пешкаш мегардонем. Ягони азиз, акнун ҳамроҳи қаҳрамони навбатӣ мегузорем, баданро каме гарм мекунем ва баъдан тамринҳоро шурӯъ мекунем. ҳамроҳи мо бошед. Амир Ёдгор 23 июни соли 1994 дар ноҳияи Ашт таваллуд шудааст. Корманди ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва оркестри симфонии дастгоҳи иҷроияи президент мебошад. соли 2012 ба факултати ҳуқуқшиносии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дохил шуда, онро муваффақона хатм кардааст. соли 2014 бо даъвати пешвои миллат ба Душанбе омада дар консерваторияи миллӣ фаъолият намудааст. аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва дорандаи медали хизмати шоистаи Тоҷикистон мебошад. оиладор, соҳиби як фарзанд. Хуб, Амирҷон, акнун мо ба толори варзишӣ ворид гаштем ва ба дунёи варзиш низ ворид гаштем, чун инҷо тамом ҳар ҷо таҷҳизот, яъне таҷҳизотҳои варзишӣ аст ки мо имрӯз якҷо ҳам тамрин мекунем, ҳам суҳбат мекунем доир ба варзиш. манзури ман он аст ки миёни касби варзиш ва санъати опера монандӣ ҳаст ва чун ин касбҳо душвор ҳастанд ва заҳмату машаққати зиёдро талаб мекунанд. Шумо чӣ гуфтанӣ доред? Варзиш ва санъат бисёр ҳам алоқамандӣ зич дорад ба ҳамдигар, барои он ки вақте ки сароянда умуман дар жанри опера агар гирем, бисёр арияҳо мегӯянд, романсҳо мегӯянд, операҳо мегӯянд, дигар чизҳо мегӯянд ки бисёр ҳам як нафаси яъне тӯлонӣ лозим аст, яъне ки бо як нафас бояд шумо масалан ҳастанд ҷойҳое ки 3-4 ҷумларо ҳатто бояд бо як нафас иҷро кунед. Бале. аз ҳамин лиҳоз ба мо пайваста, яъне ки супоришам ҳаст мешавад ки мо пайваста бо варзиш машғул шавем, бо ҳамин чӣ хел мегӯям, роҳҳои нафаси худро ҳамеша дар ҳолати омодабош нигоҳ дорем ва инчунин
қомати худро низ яъне ки мо ки формаи варзишӣ бояд дуруст бошад. хеле ки мегӯяд санъат ин зебоиро мепарастад. Албатта. барои ҳамин мо ҳамчун вазифадор ҳастем ки бояд ҳамеша бо варзиш яъне ки машғул шавем, аз ҳамин истеъдод овози худ оғоз карда то ҳамин яъне ки намуди зоҳирии худ яъне бояд ҳамеша зеби саҳна бошад, зеби масалан телевизион бошад, яъне ки мардум моро мебинанд, бисёр тамошо мекунанд ва инчунин хеле гӯям аз мо дида ба худашон як хулосаи хуб яъне аниқ мебаронд. Албатта акнун инҷо тамошобинони мо санъати операви масалан Амир Ёдгорро медонанд, дар оинаи нилгун тамошо мекунанд ва бигӯед ки ба шумо кадом нави варзиш писанд аст? Каме аз санъати опера дуртар меравем, чун баъд аз саволи додаи ман ки ба шумо кадом нави варзиш писанд аст, тамоми намуди варзиш барои ман писанд аст, зеро ки аз овони кӯдакӣ оғоз карда яъне худомӯз мегӯям, мо ҳамеша бо варзиш машғул будем ва аслан аз кӯдакӣ бо гӯштин яъне ки бо гӯштини миллӣ асосан мо майл доштем. Баъд аз он бо асосан ҳар рӯз қариб ҳамарӯза бо футбол яъне машғул мешудем ва ҳамин чизо сабаб шуду завқу шавқи мо нисбат ба варзиш боз ҳам зиёдтар шуд ва вақте ки ҳатто ба воя расидему соҳиби ҷои кору дигар расида шудем, лекин ҳатман бо варзиш яъне варзишро тарк накардем. кане як маротиба шумо ҳамин варзиш ва санъати операро бипайвандеду ба тамошобинони азиз як шӯла пешниҳод намед. چشمساران چشمساری یافتند آبشاران آبشاری یافتند کوهها در خیرمنی خورشیدها تخت داری تاج داری تخت داری تاج داری یافتند این محبت این سعادت زنده باد صبح استقلال ملت زنده باد این محبت این سعادت زنده باد زنده باد زنده باد صبح استقلال ملت زنده باد صبح استقلال ملت زنده باد. саломат бошед. дар ҳақиқат пайвандии варзиш ва санъати опера чун савояндагиро шумо исбот кардед. бисёр сипосгузор ҳастем. акнун Амир каме суръатро зиёдтар мекунем, каме бештар, яъне якчанд лаҳзаи дигар медавем чун бадан гармтар шавад, чун моро тамринҳо интизор аст дар пеш. шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. абдуравиҷон, инҷо як чиз ҳаст ла? бале. аку ман медонам ки шумо варзишгар ҳастед, ҳамчун варзишгар маъруф ҳастед. саломат бошед. ман мехостам ки мо ҳунармандонро камтар сахт нагирем. саломат бошед. не шумо акнун тарсон кардед. шумо бо садо, бои садои бисёр қавӣ, бо як масалан нерӯи тоза ки ватан замзама шуд, модар замзама шуд, миллат замзама шуд. агар ман фикр мекунам фақат шинам суруди шуморо гӯш кунам, дигар тавонем пешниҳод накунам. бояд ҳар як ҷавони тоҷик, ҳар як фарди тоҷик бояд ғурури миллӣ беандоза дошта бошад. албатта. дар ҳамаи ҳолат омодаи яъне фидоӣ будан ба ватан буданашро исбот кунад. дар мадди аввал гузорад, яъне исбот кунад, на ба забон балки дар амалҳои худ. ягони азиз, дар ин ҷо мо нуқта мегузорем, яъне гармшави баданро ба анҷом мерасонем, оҳиста оҳиста суръатро Амирҷон паст мекунем ва фикр мекунам лаҳзаҳои бисёр ҷолиб ва хотирмони бароми варзиши қавитан дар пеши моро интизор ҳастанд, чун 4 тамрини ки аз ҳама навъои варзиш мо ҷудо карда интихоб кардем барои Амир Ёдгор, қаҳрамони навбатии барнома. ҳамакнун баъд аз фуруд омадани ҳамин таҷрибаи варзишӣ шурӯъ мекунем. با ما باشید. شبکه ما رو ترک نکنید.
акун мо аз ин тараф мегузарем. Тамрини акун аввали маро шурӯъ мекунем. Шумо аз ин тараф гузаред. Саломат бошед ягони азиз. Дар барномаи мо бор дигар таъкид мекунем амир ёдгор қарор доранд, чун акнун шунидед садоро, дидед чӣ гуна мисли кӯҳ садо дод ва фикр мекунам ан ҳамин тамрини аввале ки чун тамрини 3 тамрин 4 тамрине ки мо пешкаш мегардонем мисли кӯҳ, яъне қавӣ, ирода, қаҳрамони баромебахши қавитан, яъне تعریف کردی سود. وظیفه بود. تعریف کردی سود بود نشد که در آخر شرمنده کنید. نه شما گفتید که عبدالربی تورنیک نه تورنیک به من پیشکش نکنید. چون از 100 دونه زیاد اجرا کردن نمیتونم. به خاطر این تورنیکی ما میشود و بعدا میگذاریم بعد دیگه تمرین. خب امیر ما چیکار میکنیم؟ گلیم ورزشی رو درست میکنیم. یکم یعنی در تمرین اولی ما 3 тамрин пайҳам иҷро карда мешавад. Мо дар тамрини якум 3 тамрин гузоштем, яъне тамрини интенсиви аст, яъне пай дар пай. ҳозир мо мегирем. Якум тамрини мо ҳоматро рост карда, яъне ба рости яъне анамин қафаси сина ё ин ки болотар аз қафаси сина ба рости бинӣ ба боло бардошта метавонед пойро ба самти ақиб оҳиста оварда барои иҷрои мушакҳои китфо аст. Шумо 10 маротиба иҷро мекунед, 10 маротиба иҷро мекунед, баъд пойҳоро якҷоя гузошта акнун ҳамзамон ҷаҳида ва ҳамзамон самти пеш анамин ба ислӯ гриф мегӯянд иҷро мекунед. Инам метавонед шумо каме вазбинтар аст, аммо фикр мекунам аз удаш мебаред. Сеюм тамрини мо оҳиста гузошта, масалан якумашро 10 маротиба, дуюмаш масалан 10-12 сония, сеюмаш бошад пештар гузошта, оҳиста 1, 2, 3, 4, 5 маротиба ана ҳамин тамринро иҷро мекунем. Гузошта 1, 2, 3, 4, яъне ин 5 маротиба мешавад. ин ягон мушкили фикр мекунам надорад. Бале албатта барои шумо мушкил надорад. барои ҳунармандон низ мушкилӣ надорад, чун онҳо санъаткор ҳастанд. Бале ман кӯшиш мекунам албатта. Оғоз кунам. Хуб, бинагони аз шумо омода ҳастед барои тамошо? Бале, шурӯъ мекунед. Ман аз ин самт меистам. Амир Ёдгор. Марҳамат. Ҳамин будан? Бале. 10 то. Ин чанд кило аст? Ин тақрибан 22 кило. Ин қадар вазни нест, 22 кило. Фаҳмо. ҳамин хел будан? Бале, бале, бале. Ман фикр мекунам ягон 50-100 кило дигар илова кардан лозим, чунки барои Амир бисёр оддӣ. Мегузорем, меистем анам хел акун ҷаҳиш карда бо навбат иҷро мекунем. Омода ҳастед? 5, 4, 3, 2, 1 меравем. Самти пеш. Ягон чиқор мекардед поя? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Меравем. 1. Ҳеҷ гап нест. Чӣ хеле ба шумо мувофиқ аст иҷро кунед. Ягон мушкилӣ надорад. 1, 2, 3. 10 сония. Асан. Мешавад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Асан. 1, 2. Бисёр. Мешудааст. Ин намудаша лекин? Ин намудаша наводидаи суда. Ин бештар ин намуд. Ман ба шумо шарҳ медиҳам. Аз иҷро кардани шумо гиреми варзиши баромада рафт. Бисёр хуб. Ин навъи варзиш бештар муштзанон иҷро мекунанд барои яъне дақиқ раванд. Зарбаҳо дақиқ иҷро шаванд. аз ҳамин хотир ба шумо пешкаш. Акнун сеюм навъи варзиш. Бале. Баъд аз ин барнома яъне ки муштои манам албатта муштои шумо боз ба манзил мерасад. ин тавро не фикр мекунам. Меравем. 1, бале. 1, 2, 3, 4. Як ҷаҳиш. Ҷаҳиш. Бале. 1, 2, 3, 4. Асан. Бале. 4 маротиба дигар. 1, 2, 3, 4. Асан амиҷон. Боз. 1, 2, 3, 4. Офарин. 1, 2, 3, 4. Асан. 1, 2, 3, 4. Шуд. Хеле ҳис мекунед фатон? худамро
حالا معلوم نیست. حالا معلوم نیست لیکن خیلی شما در بلوغ قید کردید یعنی صنعت اپرا وقتی شما گفتید که ورزش کمک میکند صدا پرده ها و مثلا دیگر اووسو و انکشاف می‌یابد و فراخ میشوند عضوتر میشوند در وقتی اجرا کردن شما پس معلوم شد در حقیقت هم مثلا تمرین میکنید برعکس من گفتم خواستم گویم که برای شما یعنی همون اجرای تمرین ها یا اینکه صداهایی که در صدایندگی اجرا میکنید اینجا کمک کرد کمک کرد لیکن بذار نفس کشم همین تمرین یک مرتبه دیگر اجرا میکنیم بله من فکر میکنم دوی مرتبه تمرین اول اجرا میکند و بعدا میگذاریم بعد تمرین نوبتی میرویم یک ولی فراختر باید میشود فراختر هم میشود اصلا برای با استیلو پلیچ یعنی مشکل کتفون میرویم یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده اصلا اکنون پیش اومده است 8 ثانیه یک دو سه یک دو سه اصلا چهار پنج شش هفت هشت نه ده میگذاریم اویستا من کمک میکنم پیشتر چون با سمت شما نوید اکنون 4 مرتبه دیگر میروید یک دو سه چهار پنج احسن میروید یک دو سه چهار احسن یک دو سه چهار یک مرتبه دیگر یک دو سه چهار احسن یک دیگر فراموش شد یک دو سه چهار احسان با استادی امیر یادگور تشکر میکنیم که امیر یادگور خودشون یادآور شدن برای تمرین اجرا کردن سپاس سلام باشید دوی دوستان مقدار دشوار نبود آسان بود است آسان از نفس کشی معلوم کن حتی ورزشگری اصلی که هستن عرق جبین میبراید بله باید ها جاری میشود به هر کاری اگر دل بسته گرده اگر خوری بود گل بسته گرده بسیار عالی بسیار عالی هر اون کسبی که انتخاب کردید اگر وجود خود رو اگر به همون کسب بخشید احسن البته نتیجه میدهد چون شما الکی در حالتی در جریان اجرای تمرین نوبسته از اونی که شما نمونه عبرتی دیگران هستید سرود زمزمه میکنید دوید به وطنداری مهری وطن پرورشی وطن و همزمان با اجرای تمرین ها نیز با مخلصانتون نمونه گشتید اینم برای ریواج صنعت شما برای توأمی ورزش و صنعت شما بسیار گام استوار میگذارد فکر میکنم یگان مشکلی نیست ورزش یعنی که برای شخصا نگفتم که مقصدی که من از آن نبود که فقط برای هنرمندا یا که فقط برای ورزشگران در کدام کسبی که نباشه اگر خواهید که حیات سالم یعنی با حیات سالم با یک تربیت بدن با یک چیکار گفتم نیروی تازه اگر زندگی کنه همیشه باید با ورزش مشغول شدن زیرا که این نه تنها برای نمود ظاهری ما بلکه حتی نمود باطین حتی یعنی از سحر خسته اگر با همین گیمناستیک میگیم مشق پاگروزی اگر حتی مشغول میشوید و اینا که بدن شما بطور میده بلکه عصبی شما آروم میکنه و همون روز شما میتونید تا بگاه با یک تابی بولیده اسبای کار فعالیت شد حتی حقوق‌شناسان نیز میتوانند تمرین کنند همین خیلی است حتما منظور من اون که یک کسب دیگری امیر یادگور حقوق‌شناس است یعنی او دانشگاهی ملی دانشگاه دولتی بیزنس و سیاست توجستان فاکولته حقوق‌شناسی رو ختم کرده هستند آسان حقوق‌شناس بسیار عالی اگر حقوق‌شناس رو ما در دیگر تمرین می‌بینیم چی گونه تمرین می‌کنند می‌گذاریم با تمرین نوبتی برنامه ورزشی خواهشان همراه ما باشید مرحمت سلامت باشید صحبت در بابت ورزش قهرمان یعنی من قهرمان هستم کو شما قهرمان بله از کدام نوع ورزش از نمود خوراکخوری خوب بعد همین صحبت دوستو هست کو بسیار شوخی با ما وارد کردید اما بیاید فکر میکنیم جدی تر اکنون صحبت میکنیم دور با قهرمانی
манзури ман он аст ки шумо акнун дар ҷодаи санъати опера ва ё сурудхонӣ осмонӣ аллакай мавқеи худро мустаҳкам пайдо кардед ва фикр мекунам шояд агар санъаткор намешудед варзишгар мешудед шояд дар дил орзу доштед ки қаҳрамони ҷаҳон шавед аз кадом навъи варзиш фикр мекунам бале умуман мегӯянд ки ҳамин давлатро ду чиз муаррифӣ мекунад дар ҷаҳон яке варзиш дуюм фарҳанг яъне ки варзиш ки фарҳанг ба масалан ягон кор дигар роҳ кати мақсад намешавад муаррифӣ шуда агар истеъдод дошта бошед муаррифӣ мешавад аз ҳамин лиҳоз манам аз хурдӣ бисёр ба варзиш майли зиёд доштам хусусан ба гӯштин ва мехостам ки албатта барои варзишгар шудан шарт нест ки ягон касби дигари худро тарк кунӣ барои варзишгар шудан вақти соати худашро ёфта тамрин мекунед яъне ба як мард 40 ҳунар кам аст бале барои ҳамин албатта манам мехостам ки дар худи намуди гӯштин қаҳрамони ҷаҳон шавам бале бисёр мабодо агар қаҳрамони ҷаҳон мешудед сароянда намешудед зиндагии шумо чӣ хел тағйир меёфт зиндагии ман ба фикрам ҳозирам хуб аст фикр мекунам ки вақти қаҳрамонам мешудам боз хуб мешуд албатта ҳасан аз синни чандсолагӣ шумо ба сурудхонӣ майл кардед кӯтоҳ дар бораи фаъолияти худатон кӯтоҳ муфассал ман аз синни 16-солагӣ барои сарояндагӣ яъне ки касби ҳунармандиро майл доштам аз хурдӣ аслан барои рӯзи дароз масалан корҳои масалан хонагии дигар чизҳоро бо вай мекардем як мусиқиро мемондему гӯш мекардем баъд асбаи корҳо мешудем ҳамин чиз сабаб шуд дар дили ман ҳамин сарояндагӣ ҷо шуду ман ҳаминҷоро оғоз кардам яъне аз 16-солагӣ имрӯз чанд сол мешавад ки шумо фаъолият менамоед аз 16-солагӣ имрӯз 11 қариб 12 сол мешавад ки ман бо ҳамин сарояндагӣ касби сарояндагиро интихоб кардам ва фаъолият карда истодам ва бемамоният гуфта метавонам ки каме ҳам бошад дар ҳамин ҷомеа мавқеи худамро пайдо кардам албатта бо дастгириҳои сарвари давлат бо дастгириҳои устодон бо дастгириҳои дуои падару модар ҳамин дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии сарвари давлат буд ки имрӯз дар шаҳри Душанбе дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон майдончаҳои варзишӣ яъне маҷмӯъаҳои варзишӣ бузурге сохта ба истифода шуданд ки имрӯз тамоми шаҳрвандон тамоми нафароне ки майл ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим доранд бешак шубҳа ба осонӣ рафта тамрин кунанд ин неъматро ин имкониятро бояд истифода бурд ва аз ҳамин хотир мегузарем ба тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан ҳамроҳи мо иштирок доранд бори дигар такрор мекунем корманди ансамбли дарёи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон корманди оркестри симфонии дастгоҳи иҷроияи президент ва дорандаи медали хизмати шоиста амир ёдгор амирҷон марҳамат саломат бошед акнун чӣ кор мекунем тамрини дуюмро бинагони азиз иҷро мекунем инам бошад яъне тамрини дуюм дар худ ду амал ду тамрин дорад яъне тамрини дуюми мо бори дигар такрор мекунам дар худ ду амал ду тамрин дорад якумаш пойҳоро ба ҳамин курсии варзишӣ гузошта ноги пойҳоро метавонад амир масалан панҷаҳоро морад метавонад муштҳоро гузорад ҳамин гуна то 7 то 8 маротиба ҳаст масалан то ба охир ҳаст як навъи дигар масалан ним масалан 7 ё ин ки 8 иҷро кунад ҳамин гуна баъди хистан ҳамзамон зуд ҳамин таҷҳизоти варзишӣ барои иҷрои қафаси сина як масалан 8 дастро фишор овардан ба замин ва 10 ё ин ки 12 маротибаи дигар дар ҳамин таҷҳизот барои иҷрои мушаки қафаси сина фаҳмо оғоз кунем албатта оғоз мекунем мо раҳмат ба устоди шумо мегӯем ки бос дар ин ҷодаи варзиш раҳпаймоӣ кардан меравем 1 2 3 4 5 6 7 зуд мегузарем ба ин таҷҳизот нафасро каме озод мекунем меравем 1 ба самти пеш 2 асон 3
4 5 бале нафас 6 7 8 9 сето дигар 8 бале ман фикр 7 ман хато кардам 8 3 99 12 асан чӣ хеле ҳис мекунед худтон аз рӯи ин тамрин ман фикр мекунам ки вақти оғоз камтарак то гарм шудани душворӣ буд бадан душворӣ буд лекин оҳиста хуб шуда ҳисоб аст кӯтоҳ мегузорем ба шумо варзиши футбол писанд аст бале футбол бисёр дӯст медорам ҳама рӯза ҳамин дар ҳар ҳафта мо накам аз 2 бор бо бародарони худ футбол бозӣ мекунед бале футбол бозӣ мекунем чун ман наф аз пушти дарвоза масалан аз пеши дарвоза ман аз берун меистам аз боле аз беруни дарвоза аз куҷо аз берун шумо ҳамун сеткае ки дорад ку берун медиҳед ба онҳо яке мепарад ку боле вай ҳамин давида рафта оварда агар хай ҷиддӣ карда гӯем дар кадом ҳафта шумо бозӣ мекунед ман рости гап мо ки байни бародаро худамо ташкил кардаем бозӣ мекунем дар ҳамаи ҳолат ҳам дар ман фаҳмидам ин ки ташкилкунанда ҳамхел ташкилкунанда бале дар ҳамаи ҳолат ҳам масалан дарвозабонам ман масалан меистам вақташ биёяд яъне ки то якта дута гола мо маслиҳат кардагӣ дута гол ман мезанам ман дарвозабон мешавам баъд ту бозӣ мекунӣ бош мо рафта гол мезанем бале чел ки медонем ман дар занри опера бисёртар эҷод мекунам агар як сурати маъруфе ки дар асл ба худи мо яъне ки аз они мо аст лекин дар тамоми қариби дунё гирифта дар айни ҳол мехонанд ҳатто тамоми сарояндаҳои номдори ҷаҳонӣ ҳам гирифта хонистанд ин Я встретил девушку. Яъне ки ман бо духтаре вохӯрдам. Я встретил девушку полумесяцем бров, на щечке родинка, а в глазах любовь. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. دیدم جمال ابرو هلالی در زیر چشمش بینهاد خالی عقلم را برد خالی سیاه دل پاره کرد تغی نگاه ах эта девушка меня с ума свела разбила сердце мне, покой взяла. Саломат бошед. Асан, ин чӣ буд? Куҷо рафт овоз? Ман фикр мекунам аз толори варсӣ рафт. Албатта ман узр мехоҳам барои он ки вақте ки дар ҳолати тамрин кардан аллакай нафасгирӣ ва дигар мешавад камтар. Албатта ин ке бошад ман 5-6 савони дигар пешниҳод мекунам ки боз овоз болотар равад. Ба хотир ҳамин духтари зебо, ба хотир ҳамин дидам ҷамоле як моротиба дигар тамрин мекунем. Ман фикр кардам ки суруд хонам дигар вай намекунед ки мо фаромӯш накардем тамринҳоро. Мода бошед тамошобинони азиз, Амир Ёргор 1 2 3 4 5 нафас 6 7 бас аст. Асан мегзарем ба иҷрои тамрини навбатӣ. Меравем 15 маротиба нафас 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 та дигар 5 4 3 3 2 баъди 2 1 шуд. Шумо 16 17 маротиба 60 маротиба. инҷо бале мо метавонем боз илова кунем, чун акнун тамошобинони азиз тамрини дуюми мо ба анҷом расид ва мегузарем ба тамрини навбатии шоу барномаи варзиши Хавитан. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Акнун
ана ҳамин тӯбҳо 1 2 3 4 5 тӯбе ки шумо мебинед ин тамрини масалан гуногун аст дар ҳар як барнома кӯшиш мекунем ки тамринҳо гуногун бошанд ва мувофиқ ба ҳунармандон ки чӣ гуна қуввозмоӣ карда метавонанд 5 тӯбе ки шумо мебинед ва як резин дар дасти ман аст аслан ин тамрин барои варзишгарони ҳирфаӣ аст барои омода кардани ҷисми худ яъне суръати тез омода кардан ва яъне бадани худро дар ҳолати хуб нигоҳ доштан омода мешаванд ин яке аз навъҳои яъне намудҳои тамрин аст як чандтои дигар низ ҳаст ва мо инро интихоб кардем ин резинро ман чӣ кор мекунам резин масалан як маротиба дар миёни худ мегузорам амир масалан шумо меистед ман иҷро намекунам албатта ки масалан дар миёнаш мегузорам агар озод гузорам амир яъне тӯбҳоро озод гирифта чӣ кор мекунад яктарафа мекунад лекин дар ин ҷо ман бояд монеа шавам резинро медорам сахт ва амир бояд зуд чӣ кор кунад масалан марҳамат ба пеш меравем як маротиба ман бале пойҳо 1 2 ва зуд гирифта ба самти ақиб мепартоем ин тӯб чанд кило аст ин қадар кило нест инҷа мумкин шояд агар бошад он қадар вазби нест 20 25 30 35 то 50 кило ягон мушкилӣ нест кани як бор месанҷем хай асабе ки вазн зиёд аз ман зиёдтар аст шояд кашида баранд омода ҳастед омода аст дасти мани дасти устодо бале бештар меравем тестар ман нагоне ҳастед ҳеҷ кас нафаҳмад ҳеҷ кас нафаҳмад леки ҳамун резинка камтар нагоне ҳастед ин тамрини сеюми мо тасодуфан ман намедонам аз тасодуфан ба анҷом расид не аз ҳисоби нерӯи зиёд доштан шояд аз ҳисоби қавӣ будан чӣ шуд амир акун бо қаҳрамоно шӯхӣ кардан лозим не бародар шумо акнун меистед ман ҳамон усуле ки дар тамрингоҳ ҳамроҳи варзишгарон иҷро мекардем як дошта бояд то бо охир бидавам яъне бо қувваи зиёдатӣ шумо омода ҳастед набаред то бо охир 1 2 3 леки ту бародар асан ман кӯшиш кардам бо нерӯ яъне нигоҳ дорам то ки тӯби охирунро нагирад аммо нагони азиз ташаккур мегӯем ба амир ин тамрини мо дар ҳақиқат тамрини мувофиқ аст якум маротиба ин бародар чанд кило ҳастин ин тақрибан 30 кило 30-33 килограмм лекин барои ҳама футбол бохтан бисёр ҳамин бисёр айни муддао аст шумо инро гирифтан ҳамрӯи анамон нафаҳме ки футбол бозӣ мекунед баред гузоред биёд ин ҳеҷ гап нест як ақиб омада як зарба занад ана ҳамон ҷо магарам пеш аз оғози футбол ёрии таъҷилӣ ҳамино ҳатман бурда ҳама бояд ҷамъ шавад амирҷон сипоси беандоза чун дар барномаи варзиши қавитан ширкат варзидед ва 3-4 тамрине ки мо дар пеш гузоштем шумо хуб иҷро кардед саломат бошед пеш аз ҳама омадани шумо ин барнома қавитан аст қавитан маънои устувориро дорад нерӯмандиро дорад яъне солимиро дорад яъне нафаре ки қавитан аст ӯ ҳамеша тарғибгари тарзиёти солим аст шумо низ омадед шак гузоштед ва бешак шубҳа шумо тарғибгари тарзиёти солим ҳастед исбот кардед ки қавитан ҳастед ва дар фаъолияти эҷодии шумо минбаъд ман муваффақият хоҳонам ҳамеша сарбаланд бошед бародари азиз ростӣ ман вақте дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин барномаро тамошо мекардам албатта барои ман писанд омад хеле лекин вақте иштирок кардам аллакай бозам як нерӯи дигар маро фаро гирифтӣ боз маро вазифадор ҳам кард ки ман бояд пайваста боз ҳам хубтару бештар ба варзиш машғул шавам ва аз як тарафи дигар боз барои ман як дастоварди дигар он аст ки бо шумо барои як шахсияти бузург шинос шудам дӯстӣ пайдо кардем байни якдигар
و چه خیلی که امروز ما شما میدانیم دوستان هر گونه هستند. جانی هستند، نانی هستند، زبانی هستند، دیگر هستند. برای همین دیری نگذاشته است یک سرود برای همین دوستانی که دوستانی که مثلا وفادار نیستند در حالت لازمی درباره شما رو شده نمیتوانند سرود ایجاد کرده بودم. میخوام 4 مصرعش رو اجرا کنم. میگوید که گه با منت گه دشمنت گورم نمرده میکنه ده جوره ها جوره ها جوره ها جوره ها. یک با منت یک دشمنت گورم نمرده میکنه ده جوره ها جوره ها جوره ها جوره ها. پول داشتم جان شما وگرنه حیران شما بیگانه بر خان شما جوره ها جوره ها جوره ها جوره ها. از همین گونه دوستای بی قول نامرد همیشه ما رو نگهدار باشد. سپاس. من در یک دنیای دیگر قرار داشتم. مقصد من اون بود که همون لحظه های حیات خود رو به نظر آورد. حیات بسیار بگذار یعنی پیش از همه من سپاس میگویم به امیر یادگار برای بسیار سرودی هم به مورد هم با معنی و هم یک غذای سالم داشت و داد برای دیگران تا که آگاه باشند که با کی دوستی میکنند و دوستی صادق بودن نیز یک صداقت است. بگذار دوستی ابدی باشد، دوستی صمیمی باشد، دوستی باشد که همیشه پیوند یکدیگر باشند، در پهلوی یکدیگر باشند، مثل که امیر صدا داد و فکر میکنم خودی او نیز در دوستی صادق است، در زندگی یعنی استوار است، در کارش موفق است. همین گونه تا باقی بماند. тамошобинони азиз, як лаззат бурдем, як самимият буд ва инҷо мо як маротибаи дигар охирон тамрини барномаи варзиши қавитанро ба шумо пешниҳод мекунем. баъдан барномаро ба охир мерасонем. ягони азиз, тамрини охирони шумо барномаи варзиши қавитан чун анъана дар барномаи варзиши қавитан дар охири тамрин ҳунармандоне ки иштирок мекарданд ман як маротиба аз онҳо яъне зарбаҳои пойҳо ва бештар ин барои зарбаҳои пойҳо аст ва амир метавонад зарбаҳои дастони худро низ бисанҷад. ман мехоҳам бисанҷам ки шояд амир ягон зарбаи пинҳонӣ дошта бошад, мисли масалан ҳунармандони голливуд ҷеки чан, арнолд шварценеггер, жан-клод ван дам масалан аз боло аз поён аз канор ки медонад. масалан агар зарбаи классикӣ бошад онам санҷида мешавад, ягон мушкилӣ надорад. мо оҳиста аз инҷо меистам. масалан ту метавонӣ дар масалан ба дасти чап зарба мезанед ё бо дасти рост. бештар кадом дасти шумо ба шумо қулай аст ё пои шумо? пои рост ба фикрам. пои рост. масалан як зарба бо пои рост. аку шумо бо нашавад гуфтам ки бо баъд аз барнома зарбашо қавӣ аст дар ҳақиқат. ман намедонам акнун минбаъд хеле зарба мезанад. як маротиба дигар устатар напарад равад. гуна мешавем. шумо ба фикрам саломатии худатонро фикр кардед? албатта. аз куҷо пай бурдед? ана хел ман боз мегӯям моро ба чашми кам набине. амир ёдгор суруд замзама менамуданд, аммо ин зарбаҳои пинҳонӣ паси парда буданд. акнун тамошобинони азиз бо чашми кам дар ҳақиқат набинед. бо даст акнун боз баландтар. баландтар. ман барои чи жан-клод ван дам гуфтам? шумо карате машқ кардагӣ? 30 сол. ин қадар вақт чӣ буд? худам 28 солаам лекин. мо ҳамсол будем. хоб наздиктар хайр рафтем инҷо наздиктар. як маротиба дигар. чанд сол машқ кардем? 30 солу 3 моҳу. ҳамон дигар лозим нест. як маротиба дигар. барои чӣ поятонро тоб медиҳед? барои он ки бори ман қулай аст. қулай не, чунки аз лиҳози техникӣ ва аз лиҳози қоидаи зарба задани пой агар нигоҳ кунед, агар пой тоб нахӯрад
зарба ноустувор ва хато меравад. Агар пой топ хӯрад, зарба пас. Дар ҳақиқат ҳирфаӣ будиам. ин қадар хаб хоксор то ба охири дар охири барнома баъд гуфтам ки ман 3 сол шудаст карате машқ кардам. мегӯянд ки манманиҳо пешаи шайтон бувад. ҳар ки худро кам бинад, мард он бувад. як маротибаи дигар болотар эҳтиёт кунед, фақат як то дигар сахттар. ан акнун топ хӯрда якта ба истилоҳ вертушка мегӯянд. масалан як топ ду каме каҷола. эҳтиёт фақат. чеҳраи худро эҳтиёт кунед. як осон. ин чӣ гап аст, ман намефаҳмам. як маротиба дигар фақат як. тамошобини азиз, ташаккури зиёд, сипоси беандоза. акнун фаҳмидед амир ёдгур пас яъне на танҳо ба санъати опера машғул ҳастанд. эҳтиёт кунед. дар роҳ вақте дидед каме ҳо 2-3 қадам масофа дуртар гиред, чунки пойҳои бисёр устувор дорад. тамошобини азиз, бори дигар такрор мекунам. эҳтиёт ними ҳаёт, ёдгор амир. амир ёдгор. эҳтиёт ними ҳаёт, амир ёдгор. пас эҳтиёт бояд кард. хуб, бори дигар ташаккур ки таклифи моро пазирустед ва дар шоу барномаи Маши Капитан ширкат варзидед. ин барои мо ҳам ифтихор аст ва ҳам як хурсандӣ аст, чун шумо барои дигарон ибрат шудед, ҳам аз самти санъати опера ва ҳам аз самти варзиш. агар дар охир гуфтанӣ дошта бошед ва ҳамин мо барномаро ба анҷом мерасонем. дар охир гуфтанӣ ҳастам ки миннатдории беандозаи худамро ба шумо кормандон роҳбарияти телевизиони варзиш ва инчунин ба кулли тамошобинони телевизиони варзиш ва барномаи қавитан мерасонам, зеро ки ҳунари моро, истеъдоди моро имрӯз қадр карда моро даъват кардед. бисёр хурсанд шудам, хушҳол шудам ва боварӣ комил дорам ки ин албатта оғози ҳамкориҳо ҳаст ва мо ҳамеша дар бари шумо ҳастем ва мехоҳем ки шумо низ ҳамеша дар бари мо бошед ва ба ҷавонони сарбаланди кишвари азизамон гуфтанӣ ҳастам ки ҳамеша кӯшиш кунед тарзи ҳаёти солимро интихоб кунед. зеро тарзи ҳаёти солим на балки саломатии шуморо, балки ҳаёти шуморо бо тарафи хубӣ, яъне ки мусбӣ эмин нигоҳ медорад ва тамоми бурдбориҳои беназирро ноил гаштан мумкин аст танҳо дар ҳолати интихоби тарзи ҳаёти солим. ва боз гуфтанӣ ҳастам ки шукронаи он кунем ки ҳамеша дар чунин давлате ки як давлати обод, осоишта, давлате ки ором, давлате ки сулҳу ободӣ, осоиштагӣ ҳукмрон аст, умр ба сар мебарем ва миннатдории беандозаи тамоми мардуми тоҷикро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки чунин тарзи ҳаёти солиму пурбаракатро барои мо эҳдо карда истоданд ва боз гуфтанӣ ҳастам ки ҷавобан мо ҷавонон бояд ҳамеша дастгири сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат бошем, ҳамеша омода бошем барои ҳифзи ватан. ҳар як касбе ки интихоб кардем, агар сидқан фаъолият кунем, албатта кишвари мо боз ҳам гулгул мешукувад ва мо ба беҳтарин дастоварҳо ноил мегардем. ватандӯстӣ, ватанро дар дил парваридан, миллатро шинохтан, таърихро ба ёд овардан, таърихро донистан, тамаддунро, фарҳангро, маданиятро донистан, аз худ кардан, ба мардумон гуфтан, ин як дастоварди беназир. бори дигар ташаккур амир, ба шумо сипосгузор ҳастем ва акнун барномаа ба ҳамин ба охир расид. хайр, то барномаи дигари шоу барномаи варзиши Капитан با ما بودن وطن میل زروسیم نداریم افسر جان بازی وطن ملت و کشور با خیر سری تا تو تعظیم نداریم
افسر جان باسی وطن ملت و کشور با خیر سری تا تو تعظیم نداره